салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. дар ҳақиқат имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои истироҳату фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. яке аз ин муассисаи давлатӣ маркази хизматрасонии обшорон мебошад ки аз таъсисёбиаш 2 сол сипарӣ шуд ва мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матнро аз ин макони зебо бо варзишгарони федератсияҳои мухталиф манзури шумо гардонем. ёдовар мешавем ки шартҳои барномаи имрӯзаи матн бештар аз рӯи варзиши обӣ ва дар шакли даставӣ сурат мегирад. ногуфта намонад ки барнома бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддати ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо дастаҳо шинос мекунем. дастаи якуми барнома Сомо ном дорад. дастаи дуюм бошад Истиқлол ном дорад. ва дастаи ниҳоӣ Ваҳдат ном гирифтааст. тамошобинони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Мавлон Сафаров, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ Алишер Каримзода, устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон Муҳаммадҷони Хотам, дӯстони азиз, инак мегузарем ба шарти аввали барнома. шарти аввал баромадан ба батут мебошад ки ин шартро ҳар як даста ба таври алоҳидавӣ иҷро мекунад ва нукта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. инак дӯстони азиз, бо штаки довар шарти аввали барномаи матн оғоз гардид. акнун мебинем ки дастаи Сомон шартро иҷро мекунад ва меафтад ин иштирокчӣ. зудтар бошед, бори дигар меафтад. дӯстони азиз, албатта ин батут бисёр нозук аст ки баромадани ҳар як варзишгаро бениҳоят мушкил месозад. иштирокчии якум аллакай ба нуқтаи муайян шуда расид. акнун варзишгари дуюмро мебинем. бинандагони гиромӣ, бинед ки банамин арғамчинро дошта банамун баландӣ мебароянд ва мебинем ки аллакай дуюмин иштирокчӣ шартро иҷро намуд. иштирокчии навбатиро мебинем. аҳсан мегӯем, ин варзишгари сеюмин бисёр як варзишгари моҳир буд ки хуб шино кард ва мебинем дар инҷо меафтад. ин батут дӯстони азиз албатта нозук аст ки зуд варзишгаронро ба ҳар самт меафтонад ва аллакай акнун иштирокчӣ ниҳоӣ шартро иҷро намуд ва мебинем ки акнун ба хатимара расид. дӯстони азиз, дастаи Сомон шартро дар муддати 1 дақиқаву 3 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Истиқлол. инак дастаи Истиқлол шартро шурӯъ намуд. акнун мебинем ин варзишгар аз дастаи Истиқлол аст. Некрӯз ном дорад. некрӯзро мебинем ки ин шартро чӣ гуна иҷро мекунад. аллакай ба хатимара расид. иштирокчии дуюмро мебинем. зудтар бошед. дӯстони азиз, албатта гуфтам ба маврид аст ки ин шарт аз ҳар як варзишгар зиракӣ ҳушёриро талаб менамояд. онҳо бояд чӣ қадар ҳушёр бошанд, зирак бошанд, ҳар як сонияи худро ғанимат шуморида кӯшиш намоянд ки ҳарчи зудтар ба хати марра бирасанд. акнун варзишгари навбатиро мебинем. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки ин варзишгарон дар федератсияи ушу машқу тамрин менамоянд зери роҳбарии мураббӣ Мавлон Сафаров. акнун мебинем ки варзишгари навбатиро мебинем. бисёр як моҳир худро ба ин тараф овард. тамошобинони азиз, дастаи Истиқлол шартро дар муддати 55 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Ваҳдат. инак дастаи Ваҳдат шартро идома медиҳад. бинандагони гиромӣ, мебинем ки иштирокчиёни дастаи Ваҳдат чӣ гуна ин шартро иҷро мекунанд ва мебинем ки зуд аз булоян ҳамин батут меафтад ва ба ин мушкилиҳо нигоҳ накарда боз кӯшиш намуд ки шартро ба анҷом расонад. акнун иштирокчии дуюминро мебинем. тамошобинони азиз,
бинед ки зуд ин варзишгарон меафтанд ба онҳо анамин арғамчин кӯмак мерасонад ки toe ки онро дошта хуб мустаҳкам ба анамин баландӣ батут бароянд. зудтар бошед вақт сипарӣ мешавад. дӯстони азиз, бинед ки зуд ин варзишгарон меафтанд. бисёр як чарти ҷолиб аст ва билохира боз дар инҷо мебинем ки каме як мушкиле кори ӯро боз ҳам зиёдтар намуд. тамошобинони азиз, дастаи ваҳдат шартро дар муддати 57 сония иҷро намуд ва ҳамин дар ин шарт дастаи Истиқлол дастболо гардид. дар шарти аввали барнома дастаи Истиқлол бештар чолокиву зиракӣ нишон дод ва аввалин шуда 10 холро соҳиб шуд. тими ваҳдат бо натиҷаи 57 сония 9 имтиёзро ба даст овард. дастаи Сомон бо 8 хол дар хати сеюми ҷадвал қарор гирифт. дӯстони азиз, расем ба шарти дуюми барнома, шарти навбатӣ гузаштан аз таноб мебошад. ба ҳар як даста ба таври алоҳидави ин шартро иҷро мекунанд. нуфта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. инак дӯстони азиз, шарти навбатиам оғоз гардид. акнун мебинем ки варзишгарони дастаи Сомон ин шартро иҷро мекунанд. аҳсан мегӯем ба ҳунари ин варзишгар ки бисёр як моҳирона аз ин таноб гузашта истодааст. офарин мегӯем. акнун мебинем ки аз он тараф бояд шино карда ба нуқтаи муайян шуда биёяд. инак иштирокчӣ навбати шартро идома медиҳад. зудтар бошед, вақт сипарӣ мешавад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшорон бо варзишгарони федератсияҳои мухталиф манзури шумо гардонида истодаем. акнун мебинем ки варзишгари дуюмин ҳам бе ягон хатогӣ шартро иҷро намуд. офарин мегӯем ба варзишгарони дастаи Сомон. инак иштирокчӣ сеюмин шартро идома медиҳад ва бинандагони гиромӣ, шиёри ҳар як даста ва дар ин ҷо мебинем мутаассифона афтид. мутаассифона иштирокчии сеюмин натавонист то охир шартро идома бидиҳад. дӯстони азиз, аз сабабе ки дастаи Сомон ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои шарти ӯро 1 дақиқаву 26 сония ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Истиқлол. инак дӯстони азиз, иштирокчиёни дастаи Истиқлол шартро иҷро карда истоданд. хуб мебинем ки ин варзишгар хеле хуб шартро иҷро карда истодааст ва албатта бинандагони гиромӣ, гуфтам ба маврид аст ки ана ҳамин таноб ба худ як нозукие дорад ки ҳар як варзишгаре ки аз таноб гузар мекунад ва дар анамун нуқтаи асосӣ ба рӯи онҳо об пошида мешавад ки бисёр ҳам гузаштани онҳоро мушкилтар месозад ва бояд ҳар варзишгарони барномаи имрӯза ба ҳамаи ин омода бошанд ва тавонанд ки ин мушкилиҳоро ба осонӣ пушти сар намоянд. ҳасан мегӯем дуюмин варзишгар аллакай шартро иҷро намуд. зудтар бошед. акнун иштирокчии сеюмро мебинем, мутаассифона каме шитоб намуд ва ба хатогӣ роҳ дод. дӯстони азиз, дастаи Истиқлол ҳам ба хатогӣ роҳ дод ва ҳамин тавр шартро дар муддати 1 дақиқаву 11 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи Ваҳдат. инак иштирокчиёни дастаи Ваҳдатро мебинем. акнун бинандагони гиромӣ, имконияти ин варзишгарон назар ба ду дастаи қаблӣ бештар аст. зеро агар дар ҳолате ки
ҳар се ин варзишгарон ин шартро бехатогӣ иҷро намоянд, метавонанд ки 10 имтиёзро ба даст биёранд. вале мебинем ки ба дигар самт рафта истодааст ин варзишгар. самти худро каме гум намуд ва боз ҷои худро гирифт. акнун иштирокчии дуюмин шартро иҷро карда истодааст. ҳасан мегӯем бинед ки бисёр суръаташ баланд аст. дӯстони азиз, ана инро варзишгар мегӯянд. бисёр як варзишгари қобил аст, бисёр зираку ҳушёр ки ҳар як сонияро ғанимат шуморида кӯшиш карда истодааст ки дастаро ба пеш барад. офарин мегӯем. акнун иштирокчии сеюм шартро идома медиҳад. агар дӯстони азиз ин варзишгар аз таноб наафтад, бехатогӣ шартро иҷро кунад, 10 имтиёзро ба даст меорад. мунтазир мешавем пас аз чанд лаҳза ғолиби ин шарт муайян мегардад. бинандагони гиромӣ, бинед ки аз ҳама нуқтаи мушкил фаро расид ки бисёр гузаштани онҳоро мушкилтар месозад. ҳасан мегӯем офарин, билохира онҳо тавонистанд дар ин шарт сарбаландона ҳамаи мушкилиҳоро пушти сар намоянд. офарин мегӯем. дӯстони азиз, дастаи ваҳдат шартро дар муддати 1 дақиқаву 36 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. баъди интихоби шарти дуюм якбора ду даста истиқлол ва ваҳдат бо имтиёзҳои якранг 19-ҳои зинаҳои аввалу дуюмро касб карданд. дастаи сомон бо 16 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил аст. тамошобинони азиз, барномаи матин аз муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшӯрон идома дорад. инак расидем ба шарти сеюми барнома. шарти навбатӣ шиноварӣ мебошад ки ин шартро дастаҳо ба таври алоҳидавӣ иҷро мекунанд ва ғолиб аз рӯи ва муайян мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, акнун мебинем ки варзишгар дастаи сомон шартро иҷро намуд. аз ин даста иштирокчии якумин шартро иҷро карда истодааст. бисёр ин варзишгари чусту чолок аст. бинед ки бениҳоят хуб шиноварӣ карда истодааст. маълум аст ки ӯ бо ин нозикиҳои шиноварӣ шинос аст. акнун иштирокчии дуюмро мебинем. дӯстони азиз, вақт сипарӣ шуда истодааст ва дар муддати чанд дақиқа ин шартро ин варзишгарон иҷро мекунанд. дӯстони азиз, ин варзишгарро мебинем ки суръаташ на он қадар баланд аст. ӯро зарур аст ки боз ҳам бисёртар ҳаракат намояд. иштирокчии сеюмро мебинем. дӯстони азиз, ӯ мебинем ки ин варзишгар ин ҳам на он қадар фаъол аст. зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. бисёр як хастагии зиёдро дар амалҳои ин варзишгар эҳсос мекунем. бинандагони гиромӣ, дастаи сомон шартро дар муддати 1 дақиқаву 18 сония иҷро намуд. навбати дастаи истиқлол фаро расид. инак варзишгари дастаи истиқлол шартро шурӯъ намуд. мебинем ки дар муддати чанд сония ин варзишгарон шартро иҷро мекунанд. ҳасан мегӯем бисёр як шиноварии хубро варзишгари дастаи истиқлол нишон дода истодааст. офарин мегӯем ба ҳунари ин варзишгар. каме самти худро гум намуд ва боз инро ислоҳ карда. ҳасан мегӯем. акнун варзишгари дуюмро мебинем. албатта дӯстони азиз, ин варзишгарон бояд ба худ як шиёре дошта бошанд. яъне як кас барои ҳама барои як аст. зеро як варзишгар агар ба хатогӣ роҳ бидиҳад, ин метавонад ки пули анамун дастаро аз қуллаи мақсуд маҳрум намояд. ва акнун иштирокчии ниҳоӣ
суннат ин шартро иҷро карда истодааст. Бисёр як бо сурати баланд омада истодааст. офарин мегӯем ба ҳунари ин варзишгар. дастаи истиқлол шарти шиновариро дар муддати 1 дақиқаву 10 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди дастаи ваҳдат. акнун иштирокчиёни дастаи ваҳдат шартро идома медиҳанд. мебинем ки ин иштирокчиам бисёр хуб шино карда истодааст, вале мебинем ки самти худро каме гум намуд, боз худро идора кард. дӯстони азиз, албатта шиноварӣ барои саломатии ҳар як шахс бисёр як фоидаи хубе дорад. ва барои обу тоб додани бадан, барои солимии худро боз ҳам хуб нигоҳ доштан шиноварӣ яъне аз манфиат холӣ нест. ба ҳамаи шумо тавсия медиҳем ки метавонед ки ба шиноварӣ машғул шавед. дар баробари ин метавонед ки аз мураббиёни соҳибтаҷриба, аз мутахассисони ҳамин риштаи варзиш дарс биомӯзед ва машқу тамрин намоед ки шиноварӣ барои саломатии ҳар як шахс бисёр таъсири мусбат мерасонад. акнун иштирокчии сеюминро мебинем аз дастаи ваҳдат ки шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, дастаи ваҳдат шартро дар муддати 1 дақиқаву 8 сония иҷро намуд ва ҳаминтавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти сеюм тағйирот ба назар расид. акнун дастаи ваҳдат ба садри ҷадвал баромад. тими истиқлол бо як имтиёз камтар ба зинаи дуюм фаромад. дастаи сомон ба мисли пештара дар хати сеюми ҷадвал мавқеъ гирифтааст. айни замон ин даста дорои 24 имтиёз аст. тамошобинони азиз, расидем ба шарти чоруми барнома. шарти навбатӣ трамплин ном дорад ва ҳар як даста аз ана ҳамин аттраксион бо суръати баланд ба нуқтаи муайян шуда меоянд ва ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. тамошобинони азиз, иштирокчиёни дастаи сомон шартро иҷро карда истоданд. аз онҳо аввалин шуда як нафарашон аз аттраксион берун шуд ва ду нафари дигар. акнун мебинем ки ин варзишгарон дар муддати чанд сония ба нуқтаи муайян шуда меоянд. зудтар бошед, зудтар бошед. аллакай як нафар расид, дуввумин ва сеюмин варзишгар. дӯстони азиз, дастаи сомон шартро дар муддати 22 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати дастаи истиқлол. дӯстони азиз, иштирокчиёни дастаи истиқлолро мебинем. акнун онҳо дар муддати чанд сония ба ин нуқтаи муайян шуда мерасанд. зудтар бошед, зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. аллакай сунат ба нуқтаи муайян шуда расид. ду нафар иштирокчиёни дигар. зудтар бошед, каме дигар мондааст. зудтар бошед дӯстони азиз. дастаи истиқлол шартро дар муддати 23 сония иҷро намуд. навбати дастаи ваҳдат фаро расид. инак дастаи сеюмро мебинем. иштирокчиёни дастаи ваҳдат як хел меоянд. аҳсан мегӯем, бисёр як варзишгарони фаъол ҳастанд ин иштирокчиёни ин даста. бинед ки ҳар се онҳо бисёр як шиноварӣ хубро дар барномаи имрӯза нишон дода истоданд. аҳсан мегӯем ба ҳунари ин варзишгарон. дастаи ваҳдат шартро дар муддати 20 сония иҷро намуд ва ҳаминтавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. пас аз интиҳоби шарти чорум дастаи ваҳдат мавқеашро дар садри ҷадвал боз ҳам мустаҳкам намуд. айни ҳол дастаи мазкур 39 хол дорад. тими истиқлол бо 36 имтиёз дар зинаи дуюм ҷойгир аст. дастаи сомон бо 33 хол мақоми сеюмро ишғол кардааст.
тамошобинони азиз, барномаи матин аз муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшорон идома дорад. Инак расем ба шарти панҷуми барнома. Шарти навбатӣ шиноварӣ бо таҷҳизоти махсуси ёри расон мебошад ки ин шартро аз 3 даста якнафари варзишгарон иҷро мекунанд. Аз дастаи Сомон Азизулло, аз дастаи Истиқлол Сунат ва аз дастаи Ваҳдат Анушервон шартро иҷро мекунанд. инак дӯстони азиз, бо иштаки довар шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем ки барои ғолибияти ҳисобро ба даст овардан дастаҳо талош мекунанд. айни ҳол дастаи Ваҳдат пешсаф аст ва иштирокчии дастаи Истиқлол Сунат меафтад аз алами таҷҳизот ва ӯро зарур аст ки бояд кӯшиш намояд ки рақобатро ҷиддӣ намояд. ва дар ин ҷо мебинем ҳоло ҳам дастаи Ваҳдат пешсаф аст ва дуюмин бошад дастаи Сомон ва дастаи Истиқлол. ин Сунат яъне аз ҳама хафо аст ва мебинем ки ҳаракат карда истодааст ки рақибони худро гузарад. аҳсан мегӯем ва аллакай як ҳарифи худро гузашт ва дӯстони азиз мебинем ки иштирокчиён ҳоло ҳам рақобатро идома дода истодаанд. аҳсан мегӯем ба иштирокчии дастаи Истиқлол ки пешсафиро аз даст намедиҳад. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки дар муассисаи давлатии маркази хизматрасонии обшорон барои истироҳату фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ва ҳар як нафар метавонад ки дар ин ҷо дар вақти холигии худ омада ба истироҳату фароғат вақти худро сипарӣ намоянд. ва бинандагони гиромӣ мебинем ки 2 нафар иштирокчиён барои ба хати марра расидан талош карда истодаанд ва аллакай 2 нафар варзишгарон ба хати марра расиданд. иштирокчиёни дастаи Истиқлол ва Ваҳдат. тамошобинони азиз, хотиррасон менамоем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо федератсияҳои мухталифи ҷумҳурӣ манзури шумо гардида истодааст. гуфтам ба маврид аст ки ин варзишгарон дар бисёр мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ ҳатто берун аз марзи ватан иштирок карданд. аз рӯи намуди ушу, аз рӯи намуди унифайти ғайрикасбӣ шарафи кишвари азизамонро баланд бардоштанд ва имрӯз бошанд онҳо кӯшиш карда истоданд ки қуввау нерӯ ва ҳунару истеъдоди хешро дар намуди шиноварӣ бисанҷанд. дӯстони азиз, чун ҳар вақта мебинем ки аз 2 даста бисёр миёни ҳам рақобати ҷиддӣ карда истоданд. дастаи Истиқлол бо дастаи Ваҳдат. аҳсан мегӯем. тамошобинони азиз, албатта шиноварӣ ба худ як фоидаи хубе дорад ки ҳар як нафаре ки ба шиноварӣ машғул шавад ва метавонад ки ҳам асаби худро ором созад, дар баробари ин бадани хешро обу тоб бидиҳад ва бисёр барои мушакҳои узви бадани ҳар як шахс фоидаи хубе дорад. ва дӯстони азиз, мебинем ки аз дастаи Истиқлол варзишгар пешсафиро аз даст надода ин Некрӯз аст ки кӯшиш карда истодааст ки бо суръати баланд ба хати марра бирасад ва нагузорад ки дастаи ӯ дар ин шарт мағлуб гардад. албатта
این ورزشگران با خود یک شعار دارند، همه برای یک کس برای همه و باید از روی همین شعار آنها در هر یک شرط برنامه عمل نمایند. اگر نفری که در این شرط ها، البته هر یک دسته از 3 نفری عبارت است، اگر 2 نفر ورزشگر خوبتر و بهتر کار دسته رو پیش برد، 1 نفر اگر کمی ضعیفی نماید میتواند که کار دسته رو، یعنی همون غلبه دسته رو از دست بدهد. و بنابراین دوستان عزیز باید هر یک نفر یعنی مسئولیت خود رو خوبتر و بهتر حس نماید و نگذارد که در هر یک شرط به خطاگی رو بدهد. و تماشابینان عزیز، البته این ورزشگران حال و نورس هستند و آینده آنها در پیش است و ما اطمینان کامل داریم که در دل خواه نمودی ورزش آنها میتوانند که موفق گردند. اشتراکچی دسته استقلال رو میبینیم. آفرین میگویم. بسیار یک ورزشگران دسته استقلال در این شرط از خود یک هنری والای خیش رو نشان دادند و آنها اثبات نمودند که اگر ورزشگر کوشش نماید، تلاش کند، زحمت کشد، حتما میتواند که به مقصد خیش برسد. احسن میگوییم. همینطور در این شهر دسته استقلال پیشرفتی رو از دست نداده، اولین شده به خط مرا رسیدند. اشتراکچی دسته وحدت رو میبینیم. بینندگان گرامی، اشتراکچی دسته وحدت دومی شده حرکت کرده به خط مرا نزدیک شده ایستادند. خوب دوستان عزیز، اشتراکچی دسته وحدت به خط مرا نزدیک می شود و می بینیم که اشتراکچی دسته سومون مسافهش بنهایت دور است. الکی رقیبان او رسیدند و حالا هم این ورزشگر دسته سومون موشد در حرکت است. حالا هم شینو کرده ایستاده است و رسیدن به خط مرا برای او بنهایت مشکل گردیده است. دوستان عزیز، اشتراکچی دسته سومون کوشش کرده ایستاده است و الکی ما از عملهای او مشاهده میکنیم که بسیار خسته گردیده است و دیگر امکان ندارد که صورت خویش رو بلند نماید. تماشابینان عزیز، شرط پنجم برنامه شناوری با تجهیزات مخصوصی یاری رسان بود که در شکل استافت صورت گرفت و همینطور از میان 3 دسته استقلال دست بالا گردید. гарчанде дар шарти панҷум дастаи истиқлол аввалин шуда ба хати марра расид, лек шумораи холгояш аз тими ваҳдат камтар аст. аз ин лиҳоз дар хати дуюми ҷадвал қарор гирифт. тими ваҳдат бо 2 имтиёз бештар садрнишин аст. дастаи сомон шумораи имтиёзҳояшро ба 41 адад расонид. тамошобинон азиз, растем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбатӣ морпеж ном дорад ки ҳар як даста бо таҷҳизоти махсуси ёрирасон
аз анамин аттраксион ба нуқтаи муайян шуда меоянд ва ёдрас мешавем ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. дӯстони азиз, дастаи Сомон шартро шурӯъ намуда. Акнун мебинем ки аз ин даста 2 нафар варзишгарони фаъол бо таҷҳизоти махсуси ёрирасон ба ана ҳамин нуқтаи муайян шуда бояд омада бирасанд ва акнун дар ин ҷо вақтам сипарӣ шуда истодааст. онҳоро зарур аст ки бояд кӯшиш намоянд ки бо суръати баланд ва дар муддати кӯтоҳ ба нуқтаи муайян шуда бирасанд. аҳсан мегӯем, бисёр як бо суръати баланд омада расиданд. тамошобинони азиз, дастаи Сомон чартро дар муддати 41 сония иҷро намуд. навбати дастаи Истиқлол фаро расид. инак дастаи Истиқлол ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки ин варзишгарон дар муддати чанд сония ба нуқтаи муайян шуда мерасанд. ва дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки ин аттраксион морпеч аст, яъне шакли морпеч гирифтааст ки бисёр яъне ба худ як нозукӣ дорад. дар ин аттраксион метавонанд ки онҳо чанд маротиба давр бизананд ва кӯшиш намоянд ки бояд аз аттраксион берун шудан кӯшиш намоянд ки бояд мувозинати худро хуб нигоҳ доранд. бинандагони гиромӣ, дастаи Истиқлол шартро дар муддати 46 сония иҷро намуд. навбати дастаи Ваҳдат фаро расид. иштирокчиёни дастаи Ваҳдатро мебинем ки дар муддати чанд сония ба хати марра мерасанд, яъне ба ҳамун нуқтаи асосӣ мерасанд. аллакай наздик шуданд ва мебинем ки онҳо боз аз таҷҳизот берун шуда ва шино карда ба нуқтаи муайян шуда расиданд. дӯстони азиз, дар шарти ниҳоии барнома дастаи Ваҳдат бениҳоят чусту чолок буданд ва тавонистанд ки дар муддати кӯтоҳ ба хати марра бирасанд. дар шарти ҳалкунанда ҳам дастаи Ваҳдат бартариро аз даст надода бо 58 хол мавқеашро устувор намуд. тими Истиқлол бо 54 имтиёз қаноатманд гашт. дастаи Сомон аз ибтидо то фарҷом дар хати сеюми ҷадвал қарор гирифт. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи матинро дастаи Сомон касб намуд. аҳсан мегӯем ба иштирокчиёни дастаи Сомон ва бинандагони гиромӣ, аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба ҳар як иштирокчии дастаҳо медалу ифтихорномаҳо спорида мешавад. дастаи мо дар ин барномаи матин ҷои сеюмро ишғол кард. шартҳои хеле мушкил буд ва мо ба ин нигоҳ накарда вафода нашудем ва сазовори ҷои сеюм гаштем. фикр мекунам ки ба дастаи мо қувва нарасид ва сазовори ҷои аввал нагаштем. бинандагони гиромӣ, мақоми дуюмро дастаи Истиқлол касб намуд. аҳсан мегӯем ба дастаи Истиқлол ва ин варзишгаронам бисёр як варзишгарони фаъол буданд
که توانستند در هر یک شرط برنامه زیرک و هوشیار باشند و کوشش و زحمت‌های تلاش نموده مقام دوم رو از آن خود نمودن. آفرین میگوییم. ما در برنامه متین بار اول آمدیم و در اینجا سزاوار جای دوم گشتیم. با ما شرط های این برنامه خیلی پسند و شوق‌آور بود، اما ما در این برنامه جای دوم رو گرفتیم چون که شرط دوم بر ما کمک مشکلی آورد. در آینده میخواهم که در مسابقه های بین المللی اشتراک نموده جای سزاوار رو گیرم. طبق نتیجه گیری هیئت حکمون قهرمان برنامه متین دسته وحدت گردید. احسن میگویم. با اشتراکیان دسته وحدت بسیار یک ورزشکاران فعال، بسیار یک ورزشکاران زیرک و هوشیار چست و چالاک بودند که در هر یک شرط برنامه زیرکی و هوشیاری رو از دست نداده توانستند که مقام اول رو از آن خود نماید. احسن میگویم به این ورزشکاران. آفرین میگویم. در این برنامه متین جای سزاوار جای اول گشتیم. شرط‌ها خیلی مشکل بودند و رقیبانی پرقوت بودند. ما با این نگاه نکرده سزاوار جای اول گشتیم. ما خیلی فرصت میباشه. وقتی از سمخیم برای ما برآمده با بطوط بود. فایت غیر کتبی خیلی مقصدهای بلند دارم. میخواهم مثل استادم چمپیون جهان شوم. بینندگان گرامی، این بود برنامه متین که با دستگیری ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه از مؤسسه دولتی مرکز خدمت رسانی آبشاران با ورزشکاران فدراسیون مختلف منظور شما گردید. اطمینان کامل داریم که برنامه امروزه متین به شما نیز پسند آمد. خیر تا برنامه آینده.